Kia Bongo соли барориш 2016 вагон дӯстон. Мошин тоза, дар ҳолати хуб. Ман ин ҷои борти мошин ва ин сарсияни балонош. Ин запаска, дӯстон. Ва ин намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салони мошин ду электроойна, сиденья кожа, коробка механика, кондитсионер дорад, дӯстон, мультирул. Харидоро бошам, маълумот кунитон, боз омода аз наздик бинитон. Нархша 130 ҳазор сомон футосиям, боз муомила мешавад. Телефон барои маълумот 92 739 70 90. Портер 2 соли барориш 2017 вагон, дӯстон. Мотор 133 CRD. Ин ҷои борти мошин, дӯстон. Ҳолати балонош. Ин намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салони мошин ду электроойна, коробка механика, ана мониторам доштааст, дӯстон, кондитсионер, сиденьяҳо тоза, кожаный, мультирул. Харидоро бошам, маълумот кунитон, боз омода аз наздик бинитон. Нархша 128 ҳазор сомон футосиям, боз муомила мешавад. Телефон барои маълумот 92 739 70 90 ба телефон мекунед, боз муомила мешавад, дӯстон. Kia Bongo, Kia Bongo соли барориш 2018, мошин вагон, дӯстон. Ана ин ҷои борти мошин. Ана ин состояние балонош, дӯстон. Ана ин намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Ду электроойна, сиденьяҳо кожа, коробка механика, магнитофон, кондитсионер дорад, мультирул. Ана, дӯстон, маълумот кунитон, боз омода мошина аз наздик бинитон. Камераш ага қафошон дем камераше. Ана, дӯстон, пробегай 95 ҳазор. Нархша 145 ҳазор сомон футосиям, боз муомила мешавад. Телефон барои маълумот 92 755 17 85. Портер 2 соли бароиш 2016 вагони, дӯстон. Объем мотор 133 CRD. Ман ин ҷои борти мошин. Ин состояние балонош. Ин намуд аз қафои мошин, дӯстон. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салони мошин ду электроойна, сиденьяҳо кожа, коробка механика, мониторам доштааст, дӯстон, кондитсионер, ҳамаша мультирул. Харидоро маълумот кунитон, боз омода аз наздик бинитон. Нархаш 120 ҳазор, боз муомила мешавад, дӯстон. Телефон барои маълумот 92 868 69 00. Kia Bongo 3, дӯстон. Соли барориш 2019, мошин вагонный. Ин ҷои борти мошин. Ман ин балони запаска, дӯстон. Ин состояние балонои мошин. Ана ин намуд аз қафои мошин, дӯстон. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Ин дохили салони мошин, дӯстон, ду электроойна, сиденьяҳо кожа, ана Замуна сиденья выгибать. Коробка механика, магнитофон, кондитсионер дорад, мультирул. Дӯстон, харидоро маълумот шунитон, боз омада мошин аз наздик бинитон. Нархша 160 000 сомон гуфтосиям, боз муомила мешавад. Телефон барои маълумот 92 770 48 13. Портер 2, соли барориш 2017, мошин вагон, дӯстон. Мотор 133 CRD. Мошин тоза, дар ҳолати хуб. Ва ин ҷои борткашонии мошин, дӯстон. Ва ин состояние балонош нав, дар ҳолати хуб. Мана ин намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салони мошин ду электроойна, коробка механика, сиденья кожа, кондиционерам дорад, мультируль. Харидоро марҳамат кунтон, омда аз наздик бинтон. Нархши 125 000 сомон гуфтосиям, боз муомила мешавад. Телефон барои маълумот 92 953 90 09. Портер 2, соли барориш 2014, вагон, дӯстон. Мотор 133 CRD. Мошин тоза, дар ҳолати хуб. Ин ҷои борти мошин. Состояние балонош, дӯстон. Лайка фаромӯш намекунем, видеои то охир тамошо мекунем, дӯстон. Ман ин намуди қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Ду электроойна, оличош қад мешад ҳамаш. Коробка механика, сиденья кожа, дохили салон тоза, кондиционерам доштааст, дӯстон. Пробегаш 113 000. Харидоро боша, марҳамат кунтон. Мошини тозаи аз даст надитон. Нархаши 110 000 сомон гуфтосиям, боз муомила мешавад. Телефон барои маълумот 92 868 69 00. Мошини навбатии мо Opel Caravan. Соли барориш 1998, дӯстон. Мошин тоза, дар ҳолати хуб. Мана. Ва ин состояние балонҳои мошин. Мана ин намуд аз қафои мошин, дӯстон. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салони мошин чор электроойна. Дохили салон тоза. Арои сиденья бо чехолам киштагӣ, ина коробка механика, магнитофон дорад, кондиционер дорад. Ана харидоро боша, марҳамат кунитон, боз омада аз наздик бинтон, дӯстон. Мотор 1.6 Ecotec, дӯстон, сӯзишворӣ газ, бензин. Нархши 65 000 сомон гуфтосиям, боз муомила мешавад. Мошинча тоза, дӯстон, мана. Лайка мемонем, видеои то охир тамошо мекунем. Комментариро нависитон, кадом мошин дар кор бошад, мо ҳамона ҳаракат ка рафта съёмка мекунем, дӯстон.